ва духтарако шок нигоҳ кунед. Аксияи беҳтарин рафтесаи распродажа анамихе кожинкои фасон медонен 80 сомон шудаги. Ина вилветшам астаи ҷинсовкашам астаи кожашам астаи хулас ҳамаш қиматиё будан. ҳози аксия рафтесаи 80 сомон. успед кунен дарава как доставкатон мекунан интихоб кунен ки тамом нашава. Ман рақамашона мемонам дар рӯи экран. Агар наборда хушрӯ надида бошен муроҷиат кунен, расмошам мепартоян, интихоб кунен, дарава бурда шумода мерасонанд. Инами қадар мондагиай тамошобино биненда чихо хушрӯ ҳамаш 80 сомон. Ина цветчам буда диден аҷоибот матовишам аст, вилветшам аст, ҷинсшам аст, ҳамаш бо нархи дастрас. Ассалом духтарако нигоҳ кунед, распродажа буда иҷада 50 сомон. Ина нигоҳ кунед чихо брукои фасон 50 сомонӣ марҳамат касседа дар корай доставка доранд фақат. Ина бинен чихо фасончаян 50 сомон. Духтаро успед кунед ки тамом нашава. Тамоми намуди брукои 150 сомона 50 сомон шудагиай. Ина размеро ҳастай. Барои маълумоти бештар ё ки сурат дар кортон боша марҳамат рақамое ки ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен, расмошам мепартоянд ва ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Ҳама намудаш фасоне бовар мекунем хушрӯан ки ҳамаш брукои қиматиян. Духтарако успед кунен ки тамом нашава. Ҳамагӣ 50 сомон шудагиай. Тарако аз акция қафон намонен. Распродажа рафтестай нигоҳ кунен 100 сомон шудагиай. Двойка, тройка, инамҷо чизе ки мебинен 100 сомонӣ беҳад хушрӯан. Марҳамат ман рақамошонам мемонам. Фақат доставка доранд тамошобино. Ина муроҷиат кунен, мефаҳмонанд тона дар ва как доставкатон мекунанд. Қисми болора бинем бо чӣ хушрӯай. Хулоса ҳамагӣ нархшон 100 сомон. Инами берун будагиё кадомиша ки мегирен 100 сомонӣ. Мана и двойка чора бинен чихо хушрӯай. Агар наворда надида бошен нависеншона марҳамат расмоша мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Чӣ хеле гуфтум фақат доставка доштиянд. Ман рақамашонам мемонам, рақамои хоҳарака муроҷиат кунен дар ва как доставкатон мекунанд. Мана нархошон анами двойкачои фасон 100 сомон амагӣ. Иҷа интихоб бисёрай. Духтарако нависен ҳамаша расмоша мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Тарако аз анами двойкачоам қа мепурсидан. Ина марҳамат ман авор мегирам тона интихоб кунен дар ва как доставкатон мекунанд. Бинен чихо хушрӯае. Сезони амино омадагиай аз подросткови сар карда то размерои калона дуруст мегиранд. Нархаш 200 сомон. Мана бинен чихо хушрӯ сабу как брукушкати сангчадор заводской санг доранд беҳад хушрӯчая ҳеҷ намешава. Мана марҳамат ҳамагӣ аи серишам доре на 200 сомон. Ина беҳад хушрӯ 200 сомон брукошон катиянд. Духтаро марҳамат рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Анам хали двойка мепурсанд. Духтаро як борак биненда чихе двойкачои фасони салқина ки хушрӯ материалшон лёнай брукошон кати нигоҳ куненда чихе фасонан 160 сомон будай ҳамагӣ бовар мекунанд. аҷоиб фасон. Мана иношам ҳаста. Ини моделшам вай қаи материалш хушрӯай духтаро. Қасабукай фасони ба духтаро марҳамат ина касседа дар корай успед кунен ки тамом нашава. Ҳамагӣ 160 сомон. Марҳамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен, расмоша мепартоянд, интихоб кунен дар ва как доставкатон мекунанд. Беҳад хушрӯ буда янами двойкошам. Ина эсилшам хушрӯай. Ки иша биненку аҷоибо духтаро. Мана ин материал органзае чое ки аҷоиб сабукайра биненда наздик чихо хушрӯ брукушкати 160 сомон. Протоколни бисёр мепурсанд. Марҳамат тамошобинони азиз як хоҳаракамаш мода тавсия метиҳам. Як бораги двойкачоша бинен чихо хушрӯай. Тамоми намудаш астаи ҳамагӣ 250 сомон. успед кунен тамом нашава. Тамошобино беҳад интихобуш зиёдай. Мана пиҷакоша ҷудогонаам мефурӯшанд. нависеншона бо нархоша мефаҳмонанд. Мана марҳамат 250 сомон. ами двойка кадомеша ки мегирен 250 сомонӣ. Ина пиҷакоша намозимаш мода нишонтиҳам. Бинен тамоми намудаш астаи фақат доставка кати кор мекунанд. марҳамат дар кортон боша муроҷиат кунен. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. беустиншам будай диден нависен нархоша ҳамаша бо пурратар шумода мефаҳмонанд. боло пуш, пиҷак, ина рубашка ҳар он чизе ки дар корай ҳатман муроҷиатшон бикунен.
қа футболкаи хушрутон ёфтам духтарако нигоҳ кунед тамоми намудаш ҳастай варёнка дар корай тунайна падбренд дар корай хулас ҳамаш ҳастай нархош медонен чанд сомай 80 сом 90 сом амиду нархай варёнка 90 сомай дигарош 80 сомони мана Мики Маусаша бинен чихо хушру борои оригинал марамадина касседа дар корай беҳтарин нарх кати 80-90 сомон муроҷиат кунед расмоша мепартоянд тона интихоб кунед дарава как доставкатон мекунанд иқо хушру борошон ина беҳтарин нархо кати дидена духтарако 80 сомон 90 сомон ино фақат доставка доранд тамошобино шушташта мепушанд ира бинен материала оригиналай духтаро ина марамат рақамош аст страничкаша отметид мекунем мехоҳарака будроен бо тамошо кунед новинкаошона ана духтаро рубашкои новинка омадай моделои фасон ина марамат касседа дар корай интихоб кунен рақамошон ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен дарава как доставкатон мекунанд иқои хушрувай материалош сабу как тамоми намудаш аст нархошон медонен 120 сомон 140 сомонай ина чӣ размер дар корайтуна чӣ модел дар корай ҳатман ана мехоҳарак да нависен расмоша мепартояндтона интихоб кунен доставкатон мекунанд нархора дидена чихо нархои фасон 120 сомон 140 сомон ҳамаги мана бинен страничкаашона дар инстаграмам отметид мекунам будроен бо инстаграмшона хабар бигирен тамошо кунен мана бинен да модело чихо бисёран 120 сомон 140 сомон беҳтарин нархо ина духтаракое ки хоҳиш карда буден юбкои дарози хушру марҳамат тамоми намудча озимаш мода нишон медиҳем ҳамаги 120 сомон бовар мекунанд ин моделакора бинен хоҷ хушручан фақат доставка доранд дӯстони азиз ина аз ин модел ҳам сафедаш будай ҳам сиёҳош рақамошон ҳаст дар рӯи экран ина тигровка мепурсиден тигракои хушру ҳастай диден аҷоиб материалошон да гап нест шушта мепушен мана диден чихо фасонак ина и вариантора бобинен ҳамаш 120 сомониян юбка дар кортон боша ҳатман ана мехоҳарак да бинависен ина гирбишин шавинен иш бо моделиш дига хела диден ина ино гафриян инош бо ам хел диден раскрушони фасон хулоса ранго беҳад зиёдай интихоб беҳад хушрувай 120 сомон кадомеша мегирен 120 сомон анамаха юбкои фасон ина фақат доставка доранд тамоша бинони азиз метавонен муроҷиат кунену маълумоти бештара аз худшон пайдо кунен инҷода бо чанд намудои дигашам будай диден иношам ҳамун нархая 140 сомон ласошам ҳастай мана марамад ласам дар кортон боша ҳама рангош ҳаст диден чихо интихоб бисёрай гуанҷу оригинал диден нарх бошад ҳамаги 140 сомон эва ира бинен духтаро чихо хушру аз ин чанд та расветка будай диден ҳаминошама тонки ҷинсам 140 сомонай ина тонки ҷинсшам 140 сомон мана расветкош кати аҷоибот моделҳои хушру духтаро дига ҷуда нести нарх марама дар кортон боша муроҷиат кунен дарава как доставкатон мекунанд хушруги двойкора бинен духтарако сабу каки фасон марҳамат бори гуанҷу нигоҳ кунен чихо хушру футболкашам юбкаошонам марҳамат 160 сомон интихоб зиёдаш мо нависен расмоша бо мепартояндтона ира бинен чихо хушручан 160 сомони кадомеша мегирен 160 сомон стандартая размерошон стандарт айнаи двойко чандиян ёшам 160 анаи моделояма манаи моделошам 160 сомон двойкагир бошен двойкачои фасон пас рақамо ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен дарава как шумода доставка мекунанд интихоб зиёдай духтарако ин амҷад чизе ки тамошо мекунанд ина биненда як бор умумӣ кардама шумода нишон дидем кадомеша ки интихоб мекунен мана ин ва ё чандаи рубашкои дароз 150 сомон ина бисёриё безразмерниян бисёриё намхай рубашкои дароз мепурсанд ана ин нуқтаи савдода ҳастай рақамошон ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен расмоша мепартоянд интихоб кунен дарава как доставкатон мекунанд брукои ҷинс доранд брукои ҷинстон чанда яка брукои ҷинсшон беҳад бисёр модело 160 ина моделҳои воима гуфти гапо мана беҳад хушру бои расветкаоша бинен ҳози ҳамаи намхай ҷинсҳои грязни пурстестай марҳамат инами нуқтаи савдода ҳастай 160 сомон и амбреша бинен чихо хушру марҳамат модело беҳтаринан ина бовар кунен духтарако аз наздик бо биёен хоҳе нависеншона расмоша мепартоянд дида баъд интихоб кунен ина беҳтарин моделако бо нархи дастрас